ширкатдорони ҷашнвораи сулҳ, ҳамгироии минтақаӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳадафи ба ҳамояии намояндагони се кишвари Тоҷикистон, Афғонистон ва Покистон дар Душанберо расидан ба сулҳи воқеӣ дар минтақа унвон карданд. ба қавли онҳо, хориҷ аз талоши сиёсатмадорон ҷиҳати расидан ба сулҳ, қишри зиёӣ нақши муҳиме метавонад ифо кунад. мо мехоҳем бигӯем ба мардуми Покистону Афғонистону Тоҷикистон ки мушкили мардум нест, мушкили калони байналмилалӣ ҳаст ва ин мушкила мо метавонем бо зеҳниятсозӣ, бо фикр, бо фарҳанг, бо эҷоди робитаҳои нек аз байн бибарем. ва бахусус ки дар Афғонистон ягона чизе ки сулҳ меоре, ягона чизе ки фарҳанг меоре, биланд бурдани сатҳи таълиму тарбия аст, биланд бурдани сатҳи огоҳии мардум аз сулҳу аз тараққию аз оромиш аст. дар ҳамоиши ҷавонони се кишвар таҷрибаи сулҳсозии тоҷикон дар меҳвари суҳбатҳо буд ва таъкид шуд, барои расидан ба сулҳ дар кишварҳои ноамни минтақа бояд зеҳни насли ҷавонро дигар кард. ин барномаи мо тасмим бар он дорад ки ба кӯмаки ҳалли низоъ дар минтақа тамоми фаъолои ҷомеаи маданӣ бахусус қишри ҷавон ва пурэнержии минтақаро гирди ҳам биёрад ва аз нирӯи инҳо ба манфиати сулҳ ва ҳамгироӣ истифодаи дуруст бикунад. аммо таъкид шуд ки барои рафъи низоъ дар минтақа ва расидан ба сулҳ заҳматҳои зиёд бояд кашид ва ихтилофи назарҳо ва мамониятҳои бисёреро канор гузошт. барои хотима додан ба ҷанг ҷомеаи мадании қавие лозим аст ки андешаи худро дошта бошад ва бозичаи дасти дигар нерӯҳое нашавад ки манофеи худро доранд. фақат он кишвар метавонад вуҷуд дошта бошад ва пойдор монад ки ҷомеаи мадании қавӣ дорад. кишварҳои бидуни чунин ҷомеа дер ё зуд ба нерӯҳои бераҳмона такя мекунад ва баъдан пароканда мешавад. ҷашнвораи сулҳ, ҳамгироии минтақаӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои бори сеюм баргузор мешавад. қаблан дар Покистон ва Афғонистон доир шудааст. ин бор дар Душанбе ҳамзамон бо баррасии мавзӯи эҷоди сулҳ ва ҳамгироии минтақаӣ намоиши эҷоди ҳунарҳои мардумӣ низ баргузор шуд. ширкатдорон раддубадали ҳунарҳои хоси кишварҳои минтақаро дар ҳамгироии ин миллатҳо муассир унвон карданд.